дар шабакаҳои иҷтимоӣ мардум аз боло рафтани нархи картошка, орду равған ва баъзеи дигар оид ба коронавирус суҳбат намуда, таҳлукаи мардумро боз ҳам бештар месозанд. Болоравии нархи картошка мавзӯи нави баҳсу мунозираҳои корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ гаштааст, ки дар ин бора Музаффарзода Дилшод, муовини якуми сардори хадамоти зидди инҳисорӣ, чунин мегӯяд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам баъзан маҳсулоти ниёзи аввалия азбаски талабот бештар гардид, аз вобаста ба зиёдшавии талабот вобаста ба вазъияти мавсимӣ нархҳо тағйироби дар нархҳо мушоҳида мегардад. аз ҷумла дар масъалаи картошка ман бояд инро қайд кунам, ки мо дар 3-4 сол то 6 соли охир чунин болоравии нархи картошкаро ба қайд нагирифта будем. фақат соли 2014 аз назари таҳлилҳои мо нархи картошка каме баланд рафта буд, вале бо маъмул татбиқи сиёсатҳои дурбинонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсоли картошка дар ҷумҳурии Тоҷикистон хуб баром монда шуда буд ва ташвиқу таблиғ ва ҳавасмандии мардум низ барои истеҳсол намудани маҳсулоти ниёзи аввалия зиёд шуда буд. ва аз ҷумла мо дар давоми соли 2019 ва аввали соли 2020 ҳатто мо содироти картошка ба дигар минтақаҳои кишварҳои ҳамсояро доштем. ва ба ҳамин лиҳоз сабаби дигаре ки дар ин шабу рӯз нархи картошка нисбатан боло рафт ин аст, ки айни ҳол мавсими ба итмомрасии захира ё нигаҳдории захираи картошка мутаассифона бо сабаби гарм шудани ҳаво каме тағйир ёфт, чунки дар ин мавсим аллакай картошкаи захирашуда нешба мебарорад ва мардумам кӯшиш мекунанд ки онро барои истеҳсол ҳамчун тухмӣ истифода баранд ва тавре медонед воридоти картошка аз кишварҳои дигар бо мақсади таъмини бехатарии озуқаворӣ маҳдуд карда шуд ва ин омил сабаб гардид, ки он захирае ки мо доштем бо ҳамон нархи нисбатан баландам ки бошад ба фурӯш гузошта шавад. Қурбонов Асадулло, мутахассиси ҳимояи рушди рақобати хадамоти зидди инҳисорӣ оид ба болоравии нархи картошка, чунин ибрози ақида дорад. мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки талабот ба маҳсулоти ниёзи аввалия ва маводҳои беҳдоштӣ дар кишварҳои ҳамсоя зиёд гардида, дар ин замина содироти он ба дигар кишварҳои минтақа бо мақсади таъминоти дохилии худӣ маҳдуд карда шудааст. талаботи аҳолӣ ба картошка қисман аз ҳисоби воридоти он аз ҷумҳурии Покистон қонеъ мегардид, ки бо паҳншавии бемории коронавирус боркашонии тариқи сарҳад муваққатан қатъ карда шудааст. рӯйхати маҳсулотҳое ки ҳар рӯз истифода мебарем, картошка ҷои хоси худро дорад. ҳангоми наҳорӣ, хӯроки нисфирӯзӣ ва ҳатто дар хӯроки шому картошка истеъмол мекунем. то кадом андоза оид ба фоида ва зарари он маълумоти кофӣ дорем. маслиҳатҳои табиб Раҷабгул Якимова оиди истеъмоли картошка. картошка мардуми мо картошкаи мағз мебинанд. ин хӯрокам таркиби ин хӯрокам крахмалу шакараш зиёд аст, бо нон зиёдатӣ мекунад. масалан мана тасаввур кунед, ки картошка бирён тайёр кардан бо нон хӯрдан, макарон тайёр кардан бо нон хӯрдан, болои ин бо нон истеъмол кардан, ин кулчақанд бо чойи ширин, мураббои чой. ин одамо зиёдтар ба гирифтори касалиҳои саратон шуданашон мумкин. истеъмоли картошкаро на балки хурдсолон, балки калонсолон низ дӯст медоранд, аммо дар як ҳафта чанд килограмм картошка масраф мешавад. мо дар оила 5 нафар ҳастем. картошкамин 5 кило дар як ҳафта мегирем. нархҳо нисбат ба дигар рӯзҳо камтар қиматтар шуд. барои фаровон гардидани маҳсулотҳои кишоварзӣ бо нархҳои арзон, инчунин ба фаворасии моҳи шарифи рамазон, барои дастгирии аҳолии шаҳри Душанбе маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ аз ҷониби картошка ба нархи 5 сомонӣ, пиёз ба нархи 3 сомон то 3 сомони 30 дирам ва дигар маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқро имрӯз овардем ва мо ин иқдомро, ин ташаббусро бо идома медиҳем. мақомотҳои дахлдор барои мӯътадил нигоҳ доштани нарху наво дар бозор тамоми чораҳоро роҳандозӣ менамоянд. гузориши Холбибӣ Баҳодурзода ва Беҳзоди Шодӣ, Хабар ҷаҳоннамо.